20 рози хушбахтӣ дар хонавода. Якум: хушбахтии хонавода дар Аллоҳпарастӣ аст. Дуюм: иззати хона дар дӯстӣ аст. Саввум: сарвати хона дар шодӣ аст. Чаҳорум: зебогии хона дар покизагӣ аст. Панҷум: покии хона дар тақво аст. Шашум: ниёзи хона дар маъниёт аст. Ҳафтум: устувории хона дар тарбият аст. Ҳаштум: гармии хона дар муҳаббат аст. Нуҳум: дӯстиву самимияти хона дар муҳаббат аст. Даҳум: пешрафти хона дар қаноат аст. 11-ум: лаззати хона дар созгорӣ аст. 12-ум: саодати хона дар амният аст. 13-ум: равшании хона дар оромиш аст. 14-ум: осудагӣ ва роҳати хона дар ҳурмат ва дарку фаҳмидан аст. 15-ум: арзиши хона дар боварӣ ва пушти ҳамдигар будан аст. 16-ум: саломатии хона дар тозагӣ ва покӣ аст. 17-ум: сифати хона дар инсоф ва гузашт кардан аст. 18-ум: шарофати хона дар нони ҳалол аст. 19-ум: зебогии хона дар сода будан аст. 20-ум: осоиши хона дар анҷоми вазифа аст.